саломи худма ба ҳамаи шумо мерасонам, тамошобинони азиз. Як модар аз дохили ватан, аз Тоҷикистон дар мо мактуб нависонда ва додари лахти ҷигари хича кофтесай. аз мо шумо хоҳиш карда ки ҳамин мактуба хонем ва барои ёфтани додараш кӯмак расонем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародар Исмоилҷон ва бародару хоҳарони азиз, бародари ман Мустафоҷон соли 2016 ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба шаҳри Москва рафта дигар барнагашт. Солеҳов Мустафоҷон Гулмуродович, соли таваллудаш 7/07/1989, падари ду фарзанди ноболиғ аст. Мустафо охирон маротиба 2 майи соли 2017 бо падарам тариқи занги телефонӣ суҳбат карду бо ҳамин дигар то ҳол беному нишон аст. аз сабаби вазъи бади саломатӣ падарам солҳои аввал натавонистанд ба ҷустуҷӯи бародарам ба шаҳри Москав раванд. соли 2023 ба хотири ашкҳои модари пирам ҳарду ба ҷустуҷӯи фарзандашон ба шаҳри Москва рафта аз мақомотҳои дахлдор бародарамро ҷустуҷӯ карданд. ҳарчанд онҳо ба ҳамаи ҷо муроҷиат карда пурсупос карданд, вале мутаассифона ягон хабаре ба онҳо надоданду ноилоҷ ба ватан баргаштанд. аз ҳамаи шумо тамошобинон эҳтиромона хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ ва хушнудии падару модари пирам ки бемору афгор дар роҳи интизори фарзандашон бо дидаҳои чоранд, кӯмак расонед. Исмоилҷон, барои пайдо кардани бародарам кӯмак расон. бо як ҷаҳон умедҳои сабз аз даргоҳи илоҳӣ хонаводаи Мустафои гумгашта. телефонҳо барои тамос 906 53 10 01. ватсап дар ҳамин номер сахранед. +200 606 +992 006 06 699. ин иҷада бародарои азиз, рақамҳои телефона ҳар душа мемонанд. сурати ҳамин додари ҳамин модаре ки мо дар мактуб нави сурати ҳамин бачаи гумшудагиро мемонанд. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам бародарои азиз ки барои ёфтани ҳамин Мустафо кӯмак расонед. ин дар берун гав задам, заряд телефону мурд, давоми гапма гӯш кунем бародаро. хоб, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен, ҳамин расма хуб назар кунен. ҳамин Мустафоҷон агар дар киҷо буданша донен, дар киҷо қарор доштанша донен, дар кадом зиндон, шояд дар зиндонҳо боша. ин версияи ман аст, барое ки чандин бародарое ки чанд солаҳо гум шудагӣ буданд, ҳамин зиндонҳо пайдошон кардем, ба ҳамон хотир мегум. хоб, шояд дар ягон ҷо боша ба хотири оби дидаи ҳамин хоҳар, ба хотири оби дидаи падару модари бемораш барои ёфтанаш кӯмак расонен, то ин ки ҳар чӣ зудтар пайдош кунем. аллоҳ ёру мададгортон.